мақомоти тоҷик мегӯянд ду нафаре ки шаби 21 май дар амалиёти хадамоти федералии амнияти русия дар вилояти Владимир кушта шуданд ба эҳтимоли зиёд шаҳрвандони тоҷикистон мебошанд. хадамоти федералии амнияти русия ҳуввияти ин ду кушташударо ошкор накард, вале ба таъкиди онҳо ин ду муҳоҷир барои ҳамлаи террористӣ омодагӣ мегирифтанд. дар наворе ки кумитаи миллии зидди террористии русия намоиш дод, дар манзили зисти ин ду муҳоҷир силоҳ дида мешавад. ба гуфтаи мақомот гӯё онҳо муқовимат нишон доданд. муҳоҷирони тоҷик ки дар вилояти Владимир зиндагӣ мекунанд ба радиозудӣ гуфтанд қа ва қс бо ҳам амакбача буданд ва дар рафтори онҳо ҳеҷ амали шубҳанок дида намешуд. аз онҳо сокинони ноҳияи ёвони вилояти Хатлон ном мебаранд. мақомоти маҳаллӣ дар ноҳияи ёвон гуфтанд ба таври шифоҳӣ чунин хабареро аз мақомоти русия дарёфт карданд, вале то кунун ҳеҷ санад дар мавриди кушта шудани ин ду ҷавон ба дасти онҳо нарасидааст. пайвандони онҳо дар бораи ҳодиса чизе намедонанд, вале мегӯянд 5 рӯз боз бо пайвандонашон тамос гирифта наметавонанд. наргиз ҳамсари қа рӯзи 24 май ба радиозудӣ гуфт воқеан шавҳари ӯ дар шаҳри Калчугине вилояти Владимир зиндагӣ мекард. ӯ гуфт 6 моҳ пеш дар ин шаҳр хона харида буданд. наргиз ҳамсари ин муҳоҷир 3 моҳ қабл ҳамроҳ бо 3 кӯдакаш ба тоҷикистон омад ва қарор буд моҳи оянда дубора ба назди шавҳараш биравад. ин зан ки аз амалиёти вижаи мақомоти рус дар манзили зисташ хабар надорад, гуфт ба идораи полиси маҳаллӣ даъват шуд ва дар он ҷо барояш гуфтанд ки шавҳараш бо иттиҳоми терроризм боздошт шудааст. наргиз мегӯяд шавҳараш як муҳоҷири оддӣ буд ки дар сохтмон кор мекард ва террорист хондани ӯ тӯҳмати беш нест. шаби 21 май мақомоти русия ба хонае дар шаҳри Калчугине вилояти Владимир ҳамла карданд. қабл аз ҳамла онҳо сокинони биноҳои атрофро ба дигар ҷой кӯчонданд. ба иддаои мақомоти рус гӯё ин ду нафар ҳангоми муқобилати мусаллаҳона кушта шуданд. тасдиқи дурустии ин хабар аз манобеъи дигар имконнопазир аст. мақомоти русия зуд дар бораи чунин амалиёт хабар медиҳанд, вале ҳомиёни ҳуқуқ ба чунин маълумотҳо бо шубҳа нигоҳ мекунанд. моҳи апрели соли 2017 айни чунин ҳодиса бо ду бародар аз ноҳияи муъминободи вилояти Хатлон дар вилояти Владимир рух дода буд. ибодулло ва Шарифхонвалиев сокинони ноҳияи муъминобод ба шакле кушта шуда буданд ки ҳоло ин амакбача кушта шудааст. аз манзили зисти онҳо низ гӯё силоҳ ёфтаанд. ҷасади ин ду бародар пас аз нимсол ба дасти наздиконашон расида буд. то лаҳзаи интиқоли тобути онҳо ба Тоҷикистон дар мавриди кушта шуданашон касе хабар намедод. ҳар сол ҳазорҳо шаҳрванди қобили кори Тоҷикистон барои дарёфти ризқу рӯзӣ ба Русия мераванд. агар дар гузашта бархе аз муҳоҷирони тоҷик мавриди ҳамлаи миллатгароҳо қарор мегирифтанд, таи як соли ахир бештар ба узвият дар гурӯҳҳои тундрав ва ҳамкорӣ бо созмонҳои террористӣ айбдор шуда боздошт ё таи амалиёт кушта мегарданд. амалиёте ки коршиносон баъзан онҳоро шубҳанок медонанд.